бо иқдоми прокуратураи шаҳри Панҷакент дар ҳамкорӣ бо телевизиони Симо бахшида ба соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ ҳар ҳафта соҳбату мусоҳибаҳо бо иштироки намояндагони мақомоти давлатӣ, ҳифзи ҳуқуқ, ташкилоту корхонаҳо баргузор ва манзури тамошобинон мегардад. барномаи навбатӣ бо иштироки намояндагони прокуратураи шаҳри Панҷакент ва намояндаи сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳри Панҷакент доир мешавад. бинобар ин аз шумо хоҳиш менамоем ки саволу дархостҳои хешро ба телевизиони Симои шаҳри Панҷакент хаттӣ, шифоҳӣ ва ё тавассути телефонҳои 54105 92 945 1015 92 756 2091 ва тариқи WhatsApp 92 945 1015 пешниҳод намоед. саволу дархостҳои худро дар комментарияи видео нависед.